мудофиаи шаҳрвандӣ маҷмӯи чорабиниҳои умумии давлатӣ, мудофиавӣ ва муҳофизатие мебошад, ки барои ҳимояи аҳолӣ, иқтисодиёт ва ҳудуди Тоҷикистон то оғоз ва ҳангоми сар задани ҳолатҳои фавқулода ва офатҳои табиӣ пешбинӣ шудаанд. бо мақсади омода намудани хонандагони муассисаҳои таълимӣ ҳангоми сар задани офатҳои табиӣ, рӯзи гузашта тибқи дастуру супоришҳои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин нақшачорабинии шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар литсеи хусусии ворисони синнои шаҳр чорабинии мудофиаи шаҳрвандӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур намояндагони шуъбаи маориф ва омӯзгорони фанни омодагии ҳарбии муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳри Турсунзода иштирок намуданд. толибилмон зимни чорабинӣ иштироки фаъолона доштанд, ки аз ҷониби ҳозирин баҳои баланд гирифтанд. ҳамзамон меҳмонон дар дарсҳои кушоде, ки ба мавзӯи мудофиаи шаҳрвандӣ бахшида шуда буд, иштирок намуданд. вазифаи асосии мудофиаи шаҳрвандӣ ҳимояи сокинон аз душман, таъмини кори устувори объектҳо ва соҳаҳои хоҷагии халқ, гузарондани корҳои наҷотдиҳӣ ва барқарорнамоӣ дар нуқтаҳои зарардида ва минтақаи аз байн рафта истода мебошад. барои бевосита гузарондани чорабиниҳои мудофиаи шаҳрвандӣ, доир намудани корҳои наҷотдиҳӣ ва барқароркунӣ дар ҳамаи иншоотҳои хоҷагии халқ ташкилотҳои ғайриҳарбӣ созмон дода мешавад. дар литсеи хусусии ворисони синнои шаҳри Турсунзода низ чунин ташкилотҳои ғайриҳарбӣ ташкил гардида буд, ки осебдидагонро наҷот дода ба хонандагон ёрии аввалини тиббӣ расонид. рафиқ сардори ситоди мудофиаи гражданӣ гурӯҳи наҷотдиҳӣ корҳои наҷотӣ анҷом дода ба саф омода аст. ягон осёбдида дар бино намондааст. озод дар сафист. саид каримов, сардори ситоди мудофиаи шаҳрвандии литсеи хусусии ворисони синнои шаҳри Турсунзода, мақсад аз баргузор намудани ин чорабиниро чунин шарҳ дод. тибқи фармоиши Вазорати маориф, ки аз 30 март соли 2017 пешниҳод карда шуд, ки дар литсеи хусусии ворисони Сино рӯзи гузарондани мудофиаи гражданин дар 11 апрел 2017 баргузор мегардад. мо чорабиниро бисёр бо як шавқу завқи хонандагон, ки чӣ хел дар рӯзи мудофиаи гражданӣ иштирок менамояд, бисёр хонандагон фаъолона иштирок намуданд ва ҳайати дастаҳои нерӯҳои ғайриҳарбӣ бисёр корҳои наҷотдиҳиро ба анҷом расонида бисёр фаъолона иштирок намуданд. баргузор намудани чунин чорабиниҳо баҳри омода намудани хонандагони муассисаҳои таълимӣ ҳангоми сар задани офатҳои табиӣ пешбинӣ гардида, тибқи нақшачорабинии тартибдодаи шуъбаи маорифи шаҳри Турсунзода дар дигар муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр низ доир хоҳад шуд. диловар рашидов, Дилмурод Шарипов, хабар.